ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, ҳамватанон. Дар радио мавҷҳои Америка, боз радиои Самарқандиён. Имрӯз 12 июли соли 2025 рӯзи шанбе. Мо дар Америка, шаҳри Филаделфия, дар студиои AM 860 ва дар студио ман Далер Ҳамидов. Мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз. мувофиқан ана ман ба шумоён меҳмони арҷманди худамонро шинос мекунам. меҳмони имрӯзаи мо яке аз барандагонемон аз ин пеш шинос кардагӣ будам. яке аз барандагони садои Самарқанд, радиои Филаделфия, муъссисафеди ҷомеаи самарқандиёни Филаделфия, нависандаи номдори машҳури Ӯзбекистон, устоди мо ва муаллим Сафар Али Ҳасан. Сафар алика, ассалому алайкум. хуш омадед Нуридида Тоҷи сар. раҳмат. Ассалому алайкум радиошунавандагони муҳтарам, радиошунавандагони садои Самарқанд. Мо имрӯз хурсанд ҳастем ки бо шумо боз вохӯрдӣ созем. Мана бо Далер Ҳамидзода дар бораи китоби нави ман палахмони қисмат суҳбат мекунем ва боз дигар суҳбатҳое ҳаст ки бо ҳамроҳи Далерҷон мо суҳбат мекунем бо шумо радиошунавандагони муҳтарам. боз як бор ассалому алайкум. Сафар алика, хуш омадед студияи садои Самарқанда. мо ҳамирӯз камтар суҳбата ҳамин атрофи китоби шумо навистагӣ мебарем ва бо ҳамин муносибат як дусе масъалаҳои фарҳангӣ, таълиму тарбия, маориф байни ду шаҳр, яъне шаҳри Филаделфия ва Самарқанд гифта мебарем. масъалаи ҳамин китоби навистагитон ба палахмони қисмат. дар бораи ки ин китоба шумо навистед? аввало гӯям ки ин китоб ба забони ӯзбекӣ нависта шудагӣ. Қисмат палахмони, тарҷумаи тоҷикаш яъне палахмони қисмат, палахмони толеги ман мешуд. Ин палахмон як ҳамин хеле як агар донедагар аз ресмон бофта шуда санг мепарондаги як бачаояш. Санга мепаронад, лекин бози санга мепаронад, куҷо рафта афтиданиш маълум не. тақдири як инсони номдори Самарқанд, тарафи қызиқаш ҳамин ки худи ҳамин як аз санг, аз палахмон парондаги санг бар ин шудагӣ. солҳои ҳамон ковид пандемия ман куҷо рафтагӣ надониста, ҳамин хони сайфи гиясиҷ рафтам, чунки ҳама хоша иҳота мекард аз касалӣ. баъд ҳамкаса пеш шумо рафтаму ин каса бисёр нағз омӯхтам. дуру дароз ҳикояҳои ин каса дар бораи ҳаёти худашон, дар бораи зиндагии худашон, дар бораи бачагии худашон, чӣ хел азобҳо каштагӣ, ҳамина он кас мо ҳам мешитему хонишонбоӣ суҳбат мекардем. сайфи ки ҳасташ ки ин кас? ман дар шаҳри Филаделфия зиндагонӣ мекардагӣ, хай 4-5 одамои калонсолу ҳаминҷа ба як 10-15 сол зиндагонӣ кардагиро мешиносанам, лекин мана ҷавонони ҷомеаи мо шинос кунем. ки ин кас Сайфи Гиясович? Сайфи Гиясович ҳозир 85 сола. ин кас як зодаи Самарқанд, якчанд сол дар аэропорти Самарқанд раҳбари ҳамин аэропорт шудагӣ. баъд бисёр як корҳои нақс карда ин кас. ин кас дар бораи ҳамон вақти гузариш бо туғри омдан ба бисёр аэропортҳо пӯшида шудан ба ин кас аэропорт ба кооператив ташкил кардагӣ, рейсҳои нав Туркия ва Сурия ва рейсҳои нав ташкил кардагӣ. ҳамон 2000 кас буд мегӯянд таги дастам ба ҳаминҳо барои гӯшта намояндаишон ҳаракат мекардам ки ҳамин инҳо ҳамин аэропорт ягон чиз ёбанд барои гузаронидани рӯзгор. ин кас бисёр корҳои нақс кардагӣ, аэропортро васеъ кардагӣ. ин кас аввал Тоҷикистон ба сони баъд Самарқанд ба хондагӣ, баъд Киев авиатсия институтам карда омада дар аэропорти Самарқанд аз коргари оддӣ сар карда то раҳбари ҳамин ташкилот бардошта шудагӣ. аммо тақдира бинед ки ин кас ҳамин аз сар ки пешонашон шӯр барем бибарем. вақте гуфтан бачагем ба падарам суд ба кор мекардан,
ҳамон вақтҳо солҳои ҳамон 38-37 репрессияи Сталин ба падарашон суд ба кор мекардагӣ. Ҳар шаб омада гиря мекардагӣ ки мо ноҳақ одаморо парвонсем, ноҳақ одаморо ҳукм бироарсем. лекин медонистем як рӯз тақдир ҳамин хел мешуд ки ин касам гирифта мерӯд. НКВД НКВД гирифта мерӯд падари Сайфи Гиясович. ҳамин кате гашта намебиён. Он кас дар турма дар зиндони ҳамин Тошкент гуруснагӣ эълон мекунанд. ҳамҷа касал ва гирифтор мешудану мурда ҳамҷа монда мерӯянд. ҳатто падарашону мурдашон оварда наметавонанд. акун Сайфиддини ҷавон барои рӯзгор гузрондан акун як кор кардан дар кори ду акашон ин кас майда модарашон ном мепазанд. ҳар пагои саҳарӣ ҳоли хӯрӯз ҷиғ назада ин кас ҳамин Самарқанда булвараш ба нон оварда мефурӯшанд. худи Сайфи Гиясович бо ҳамин қатар азоб ин кас калом мешуд. баъди вай ин каса аз нишонаи подшоҳон одами як хондаги илм маърифат ном шуд дар Душанбе университети Душанбе кор мекунанд. бо ҳамкаси ёрдамашон ин кас университети ҳамон Душанбе даромадарӣ мешуд. лекин балашон намерасанд чӣ мешуд. бо ҳамҷа як занак вохӯр мемонанд. вай таклиф мекунад ки ин каса ба ҳамон авиатсияи институти авиатсияи Киев даъват мекунад. бо ҳамин даъвати ҳамон занак ҳамон Киев авиатсияш тамом кардан биён. инҷа биёнам боз ҳамин ноҳақӣ ин каса корбар намегиранд. як одди як вай биам корбар намегиранд. ношад дипломи олӣ ки гаштан биён ва ҳолон ки ҳамон вақт ба аэропорти Самарқанда хоҷаинаш дипломи олиш набуд. ин кас омада ҳам Самарқанд аэропорташ ба кор мекунанд ва аз кордонии хоҳашон ҳамин то дараҷаи раҳбари аэропорт бардошта мешуд. аммо боз тақдири шӯри ин кас аз ҳақгӯии ин кас як Умар разияллоҳу анҳу як гапашон аст. аз ҳақ гуфтана атрофанба ягонта дӯстам намон мегӯянд. ин касам аз гапи ҳамон ҳақашон бисёр як шатта мехӯранд. ҳамон вақта давлати раҳбараш Самарқанд омда маҷлис гузаронда соги вақт ба ин каса нишонаи танқид мегиранд ки то ҳамин вақта аппаратҳои нав овардаги я оли аэропорт ба намондагӣ. аз сабаби ин таможня ва пул надодашона барош онҳо растамошка накарда ва аппаратҳои сар надоданашон мешуд. ин кас як чуқур фикр накарда ҳамон раҳбари давлат ба атрофат нанги ҳамеш порахӯр гуфта як гапи нотори мезананд. ҳамҷа худи як деги ҷӯш бо кунук рехтагӣ бар ин нисбатан ин одам ба як адоват пайдо мешуд. раҳбари давлат ҳамон шаб ба худаш ин каса навои кон метарроби комбинатиша раҳбараш ки дӯст мешуд ҳамаша ба худаш ин каса мегирезанад. Кучерский ин каса аввал Алмото икта мегузарад. Алмото Москва, а Москва сони ин кас Америка мебиён. акнун як тасаввур кунед ки таги дасташ ба 2000 кас будаги одам Америкава омада руфинг мегӯяд. ин руфинг боли бомба ва толоша канда вай мекардаги одам ҳамин қатар азоб катек ин кас ҳамин вай ба Филадельфия ва зиндагӣ одами калонсол аз 60 гузаштагӣ буда. боли бомба буромада ҳамон толҳои боло вай карда ханда наваша мешунад. ин китоб асосан дар бораи ҳамкаса ҳаёташон ҳаёти ин қисса. лекин қиссаи чӣ мегӯянд очерки баренда будаги прототипҳои ҳамин ҳуҷҷати прототипҳои ҳамин ҳаёти Сайфи Гиясович ҳаме шаққонӣ ҳаме ба наистагӣ ягон теш фикру хаёл кати навестагӣ не ҳамеш аз ҳаёт шудагӣ. ин кас ҳозирам ҳаёт дар ҳамин Филадельфия зиндон кайсан. хай баъд аз ин ин каса масалан давлат бахшид чунки ҳимон кори ганда накардин. якдан гапи ганда не гапи ҳаққа задаги ин кас ҳамин катек давлат бо бахшид бо ин кас Ӯзбекистон раво мекардаӣ шуданд. мана ҳозир давраи айёми перешон Филадельфия гузаштааст. ҳамин ҳамҷи зиндагонӣ кайсем ки бояд ки ҳамин хулоса гифсем ки ҳозир давлат бахшидаги ин каса лекин ҳамон вақти ҳамин танқиди фикраш гуфтагиашон ба наход ки одама барои як даҳан гап ҳамин қатара сургун карда
одам 25 сол умраша дигар кишвар бугзаронда. اون طرفی علامورش همینه که ممکن برای همین دولت‌هایمان ترقیاتش از امریکا کمتر ҳафотар ки мон танқид қабул намекунем. سرهای طلایی برونده رفته است. دندانهای طلایی در مملکت ما است. برای همین ترقیات من حاضر پرزیدنت بسیار گپ‌های نقص گفته، بسیار یک فکرهای نقص گفته، لیکن چون پیشروی کم، سست، چون که در همون اداره‌های دولتی بسیارتر آدم‌های بی‌سواد، فکرش ویران، ترقیات بعد پوچش بیان چی میگن اصلی کردن ایستادگی یک آدم هاشتن که پیشروی نهایت سویس است. نوشد بسیار یک حاضر من روشن فکری، بیمالول، آزادی سخن، گپ زدن ممکن، لیکن تنقید همه برداشت نمیتونه. همه برداشت نمیتونه. برای همین کی گپ‌های تنقیدی گفت، فکرهای تنقیدی گفت، اگر همه آدم ما نسبتاً دشمن گفته اعلام میکنن، این بسیار یک کاری گنده. سفرلک من همین مثالی ایران و حاضر من این واقعه شده ایستاده است در ایران. همین بعد از که انقلاب 1979 سال سرهای طلا برآمده رفت گفته 4 میلیون تا آدم برآمده رفتگی بوده است. برای چی؟ برای انمون آزادی سخن من کردن. انمون عاقبت انم بود. هر سالی 150,000 تا سرهای طلا برآمده میرفت است. من حاضر خود امریکا با ایران همزلین یک امکانیتی ذهنی انتلکتوالی همین قدر بلند که خلقشه همین امریکا چندین کارخانه‌های این همین علمناکش با همون ایرانی‌ها رهبری کردن، لیکن کشور خودش با همون جای نیافتگی. من همینم مثال همین خیلی که سیفی گیاسش پر این آدما یک تا برای آزادی سخن همزلین 2000 آدم کار فرمیدگی پتانسیلشون بلند ذهنی انتلکتوال بودگی آدم برآمده رفته حیاتشون همین در امریکا گذروندن. هر یک حکایه و بعد حکایه دادن از تقدیر خودشون قریب نیم ساعت گیرم میکنن. همین قطر آدم رحمشون بیاد که من چیکار کردم؟ همین قطر کارهای نقص کردم. من اگر وطن خودم بمیشدم با چه کارها میکردم؟ من خیلی کارهای نقض میکردم. افسوس که من یک دنگ گپم برای خودم دشمن شد. این خیلی واقعا جدا مشکل است. بسیار مشکل است. برای همین تنقید برداشتن با تولرانت نشدن در کار. و تنقید این دشمنی خلق یک دشمنی وطن نه، این دوستی وطن. وای که همین تنقید که کرد همین کمبودیا باید توری کردن در کار، وقتش با حل کردن در کار. کسالیا اگر مثلا بگیم که مثلا پشتم یا دستم یارا برآمد اینا بولیش فقط پشتن گرفت دیگه جو زدم برو. اینو خیال میکنن که سفرلکه اون تنقید کرده و تاگی کرسیش با آب ریخسیم یا باید جویش میگیریم یا باید لوازمش میگیریم یا توزمی конституционный строй мон дигар иваз мекунем ки о дар кор немоҳам ба ҳеҷ киси дар кор не масалан танқид карда ҳамин масъала нахшавад мегӯем ҳамто ин танқид меваи оянда барои ҳамин намедонам акун ин хел тақдирнок одамҳо бисёр бошанд дар кор бахфирам бисёр касо ҳам хел вақташ биям аз як дан гапи туғриш مثلا سرسون سرگردان شده دیگه دولت ها گشته گویا گله سفرلکه من حاضر من کتاب بودن هم شهر و هم وطن رو به نشان میتیم. من همین کتاب برای سیفی گیاسویچ بخریف 85 ساله دیرکتری ایرپورت شهر سمرقند افسانه سمرقند گویم اگر خطا نمیکنیم. این آدم خدمتشون بسیار گذشتگی برای شهر ما برای وطن ما تا حالا سیفی گیاسویچ оби чашм карда Самарқанда забонашон ба нағз калимаҳо кати мегиранд. Ӯзбекистона ёд кардагӣ. Ин кас то ҳоло нағзигишон мегузарад. Чандин садҳо шогирдошон ин каса ҳурмат мекунад. Сайфи Гиясовича. Мана ҳамин дар шаҳри Филаделфияям ҳар сафар одамо рафта хабаргирӣ мекунанд. Сафаралака мана ҳамин китоб нависед. Ҳозир ҳамин китобнависӣ дар амрико намегӯем дар тамоми дунё китобнависӣ ин ҳамин ҳозир актуал неми ё барои чӣ барои кӣ нависед ин китобатона шумо? Не ин одами эҷодкор монанди чашма
агар чашме агар шумо бандед аз дигар ҷои кӯҳ задан бурод. ин албатта барои масалан барои тренд не, барои масалан номбурорӣ не, барои масалан як машҳурӣ шудан не, ин як чӣ мегӯянд эҷоди ман. Масалан ин чиз ман будааст, ман баъд аз 60 дастам ба қалам гирифтагӣ. То ҳамин вақта хай менавистам, мақолаҳо менавистам, дигар чизҳо менавистам, аммо ман китоб менависам гуфта фикр намекардам. Аммо ҳамин чизҳо ҷамъ шудагӣ будааст манба. ин якум китобам не, ин сеюм китоби ман. Камангарон ва камангаронликлар, дарахт шохидаги доллар, масалан дарахт шохидаги доллар ба ҳамон доллари дар шохи дарахт истода гуфтагӣ тарҷима кунем. ҳаёти вазнини Америка нишон додаги ман. ин Америка гуфтагиш дар шохи дарахт ва доллар авёзон шои гуфтаги гап не. ин ҷава тарафҳои манфиаш, тарафҳои қиинии кор, душвории кор низ ҳаст. ҳамон чизҳоям ман нишон додаги ман. акнун ҳозир бо як китоби чорумам аз чоп мурод наздика Армонли Америка. вай беам ҳамон масалан Америка масалан бисёр як дигар тасаввур кардаги одам ҳаёташа ҳаминҷо омда, ҳаёташ хонаи ҷош ҳавлиёшо фурӯхта инҷа биёду як азобҳо кашта бахчаш фарзандаша вайба гум мекунад, Мексикаба гум мекунад, занаш масалан дузда мерӯянд, занаш ки дилаш хунук мешуд, ҳамин катек нашавот дода шуда ҳамин хел як ҳаёташ шикаста дар ҳамин бо ҳамин тамом шудаги як ҳикоя гуфтаги. ин ҳикояи воқеӣ. ин ман фаҳмидаги ҳақиқатан ҳамин хел шудагиҳоша фаҳмидаги ҳамин чизҳои ман навистагӣ. ин барои тренд не, барои номбурор не, барои машҳурӣ не. ин фақат як чӣ мегӯянд хобби мегӯянд не. хел ман мавзӯи суҳбатамои ҳамин тарафро бурсем ки ман ду шаҳри мана ҳозиранги ману шумо зиндагони кайсудагӣ албатта мон ин шаҳрамам бисёр дӯст дошта мондем. ин шаҳр бисёр мон ба имкониятҳои дигар хел дод. озодии сухан, озодии дин, озодии виҷдон, як ҳаққу ҳалол меҳнат карда муносиб маош гирифтан, хешу таборҳоя дастгирӣ кардан ба имконият дорем мон аз ҳамин рӯ. он хостаги моя мекунем, хостаги моя мехӯрем гуфтагӣ бар ин мана ҳамин ҳозир он ҳар яктемо орзу мекардем ки шаҳри моҳон таваллуд шуда як қисми ҳаётамоя гузарондагӣ Самарқандам бояд ҳамин мисли Филаделфия шавад. барои ҳамин дилсӯзӣ када гап мезанем. ман камтар як анализ карда дидам ҳар ду шаҳра Филаделфию Самарқанда. ман барои чӣ аз китоб ҳамин мавзӯе ки шудам ки Сафаралакай ина бинед ки анализи ман нишон доистааст ки дар шаҳри Самарқанд 4 китобхона ҳаст. дар шаҳри Филаделфия 54. моҳон як вақто ҳамин пропагандаи коммунистӣ ба дода шуда халқи Америка як девонасироб, ино намехондагӣ, география намедонистагӣ, ёнаш будагӣ кишварҳоя гиҷо будагиша нашундагӣ, O'zbekiston чӣ будагиша намедонистӣ ки гуфта фараз мекардем. мана ҳозиранги 15 соли ҳаёти ман, мана аз 10 сол зиёди ҳаёти шумо нишон доистааст ки ино аз ману шумою аз бисёри ватан ҳамватанамо нақстар медонанд. ҳам тариха, ҳам география, ҳам маданията. бинед ки мана 54 китобхона ҳаст ҳаминҷа. мана ғайр аз ин як масъалаи театроя ман шумо бигӯям, ҳамина ҳамеш ба ҳозир хулоса карда худатона фикратона мегӯед. албатта дар шаҳри Филаделфия ҳамшаҳрони азиз бовар намекунед 155 театр ҳаст. Сафаралака дар ин театро 2560 корманд кор мекунанд. яксола даромади театрои Филаделфия 91 миллион доллар. дисетми 16 кинотеатр, ҳар яктеш ба аз 5 то 10 зал ҳисоб кунед, агар тақрибан 100 кинотеатр ба тӯғри омадааст. дар шаҳри мо чӣ? дар шаҳри Самарқанд ман медонистагем 5 зиёд не магазини китоб. дар Филаделфия 50 магазини китоб, ҳамеш супермаркетҳои миллион дар онда китоб фурӯхта метавонистагӣ. 2 кинотеатр. мана ана ҳамин ҳозир моҳон
мамлаката кишвара тараққиёташа гап мезадагӣ бошем, бояд аз ҳамин сар кунем. мо ҳона монанди Филаделфия садҳо кинотеатрҳо, анабед 155 та театр не, ақаллан як 10 та театр бошад, ё китобхонаҳо 4 та нею 50 та бошад. сабаби ҳамин чӣ бошад? лекин ҳозир маблағ, имконият, бюджет намерасад гӯемам, гуфта наметонем. ситиҳо сохсен, корҳои калон калон кайсен, имконияти давлат бисёрам бузург аст, лекин анамин ҷиҳатҳои мамлаката бузург мекардагӣ аз эътибор четма монда омадааст. мон хаёл мекардем таъсири парабаканда ба ки давлата бузургеш ин армия, яроқу аслаҳа, парадҳои ҳарбӣ, милитаризм аст гуфта. лекин Америка мон ба нишон доистааст ки не, қудрати мамлакат ин илм, фарҳанг, маориф, мусиқа, санъат, адабиёт, нақлиёт, хоҷагӣ, коммуналӣ, роҳҳо. анамин будааст. Америка ҳамина мон ба исбот кардааст. акнун пеш аз ина фикри худамро гуфтам, институтба моҳон ба фанни коммунизм илмӣ буд. ҳамонҷо моҳон ба ҳамин хеле гӯшамо мерехтанд ки капитализми пӯсида истода. акнун маълум шуд ки капитализм не, социализм пӯсидагӣ будааст. социализм пароканда хӯрд. акнун тараққиёти ҳар як давлат якум ҷоа одамҳои босавод беместад. моҳон аз аввали рӯзҳои истиқлол ҳамин чиза аз ёд баровардем. мактабҳо эътибор надодем. мактабҳо ки эътибор ки надодем, аз онҳо пачка пачка одамҳои бесавод баромад. ина аз куҷо медонем? ман ҳозир смс биёд, ман телефони манба аз ҷавонҳо смс биёд, агар бовар кунед далелҷон дува нанавистагӣ. агар мабуд агар имконаташ бошад як қалами сурха гирему, агар ҳам ислоҳ кунем, агар дувам наменависад. ман директори мактаб будаги вақтамба як кас омад университета тамом кардаги диплом катек. ариза навист, гуфтам қариб ним соат овора шуда ариза навист. аризаш ба 6 та хато. дохили кори муаллимӣ ба. дохили кори муаллима вай хош 3 та гап фалончава аз фалонча корба гиред. 6 та хато кардагӣ. алакун тасаввур кунед ки университета тамом кардаги одама вай чӣ хел када вай бачаҳо таълим мекард. ман дар ҳамон мактаб директор будаги вақтам донистам ки қариб 50% муаллимҳо диктант гиред, диктанта дува нависта наметавонад. акнун аз бачаҳо чӣ гила мекунед? барои ҳамин тараққиёти давлат ин фарҳанг ба, адабиёт ба, санъат ба, театрҳо, ҳатто театрҳои дар O'zbekiston budagim odam neст qarib. Mon чӣ мегӯн ҳамин хеле як миллат шуда рафтем ки рӯз ба рӯз ки фан ба, тараққиёт ба, масалан маданият ба эътибор кам. ҳуши одамо тӯй, мошин гирифтан, иморат сохтан, мана ҳамин чиз. Ин тараққиёт, ин заволи мамлакат. барои ҳамин мана ҳамин қадар президентамо ҳаракат кардем, китобхонба ҳатто мошин дойсен. даври мо ин гап набуд. ҳамин қадр тараққиёт шуда истода, китобхонаҳои Америка пур аз одам. бовар кунед, 54 та китобхона ҷой нест дар омадан ба. 50 та магазини китоб, ҳамаш пур. барои ҳамин мо ҳама чиза гондошта монда буде ки қувватамо барои таълими наврас додани мо дар кор. ҳамон вақт ба мамлакатамо яке аз мамлакатҳои тараққӣ кардаи рӯи дунё мешуд. мо орзу дорем ки хуни нофи мо ки чакидаги ҳамватан ба бояд ки ҳамин хел як пеши давлатҳои рӯи дунё шавад O'zbekiston ҳам. анам ту гапатон Сафаралиака, ман ҳозир коллеҷу университету института гуфтед. дар шаҳри Филаделфия 40 та университету институт аст. 90 та коллеҷ. моҳон ба чӣ? Самарқандба 7 та университет, 10 та коллеҷ. мана фарқаш ки чӯ ба. ана баъзиҳо мегӯянд ки кам бошаду шер бошад мегӯянд, лекин
ҳамун мӯл будагешкатиам бисёр одамои хонанам бозора худаш филтр мекунад. Сафаралиака омадагитон ба ташаккури зиёд. Раҳмат. Дӯстони азиз, мон имрӯз дар Амин, студияи Садои Самарқанд AM 860 шаҳри Филаделфия суҳбатамоя вақташ дар охир расид. Афсӯски мо ҳамин мавзӯя бо оянда эфирҳо ба давом митем. Сафаралиака бошад. ҳамшаҳроба гӯед худатон як. дӯстони азиз, боз бо мехӯрем. Худо ҳофиз. Согъу саломат бошед. Саломат бошед.